салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Хечибек ҳастай бародаро, солаш 93 сол, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов Хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ нахаду бародаро. мошин ҳамаш 100% кор мекунад, ягон камбудӣ надора, 1 сола равна ҳуҷҷат дора, утилизатсиярам кардагиай. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, нақша 25 мега бо савдои хуб мешавад. касони харидор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбати мо бародаро Toyota ҳастед, солаш 2009 сол, мотор 2. мошин састанаш 100%, ягон камбудӣ надора, мотор, ходовой, коробка ҳамаш тозаи. қарор дорад бародаро дар шаҳри Душанбе, нақша 135 000 мега бо камтар савдо мешавад. бародарони харидор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. бародари азиз, 4 баллони фурӯшӣ ҳастай, хати дисткҳошон бародаро. састанашу беҳтаринан, размерҳои 17. баллонҳо қарор доранд дар Москва, яъне ки шаҳри Москва, метро Медведков. нархи як баллон бародаро 17 000 рубл. кадоме ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда метавонед ки муроҷиат кунед. мерседес ҳастед бародаро, солаш 98, объёмный, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 2, коробка механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро тозаи, мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ пусдагӣ надора, 1 сола ҳуҷҷат дора, утилизатсия. мошин бародаро бе ягон расхода, фақат мешини ҳайл мекунӣ, чашкош мега умуман варид кардагӣ нестай. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нақша 50 мега, харидори аниқ боша бо муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратари ҳисоби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Газел ҳастед, солаш 2002, сӯзишвориш газ бензин,
моторш бародор сод кард, нав айрасӣ овардаги задагай. Суръатҳои мошин бародор кӯҳнатаре ки балони кӯҳнаш задагай 6 балони нав дорад. Мошин коробкаш механикаи ҳолаташ бениҳоят хуб. 1 солаи ровна ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. Мошин як дастхатӣ гаштагиа бародор састаниш беҳад хуб ай. Фақат мешини ҳай мекунӣ, қарор дорад дар ниҳояи вақт наша 35 тамга бо савдо мешавад. Касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. Toyota Corolla ҳасте бародаро. Ишамай бародаре ки мошини Mercedes газияш ҳозир реклам кардем. Ҳамин бародар ҳасте. Солиш 98, сӯзишвориш бензини холӣ. Кузов седан, объем 1.8, коробкаш автомат, состояниш бениҳоят хуб. Бародаро, бензини холӣ газа умуман дидагӣ нестай. Коробкаш автомат, ягон камбудӣ надорад. Хатдавои моториш 100%, ҳуҷҷат ҳам дорад. Қарор дорад дар ноҳияи вахш наша 25 тамга бо савдо мешавад. Бародарони харидор ҳасте, айнои мо гап занед, бо арзонтартон мекунад. Барои маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд бародаро якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира, чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.